дар толори стансияи навсанҷии давлатии ҷамоати деҳоти Турсун Туйчиев вохӯрии муовини раиси шаҳр оид ба соҳаи кишоварзӣ ҳамдам қулдолиев ва раиси раёсати кишоварзӣ ҷаҳонгир Равшанов бо раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва истифодабарандагони замин баргузор шуд. Дар ин ҳамоиш доири оқилона истифода бурдани замин, зиёд намудани майдонҳои пахта ва зироатҳои полезии сухан рафт. ҳамдам қулдолиев зимни суханрониҳои хеш гуфт ки бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имсол дар ҳудуди шаҳри Турсунзода майдонҳои ғалладонагиҳо кам карда шуда ба ҷои он пахта ва полезиҳо аз қабли картошка, пиёз, сабзӣ, помидор киш карда мешавад. мақсад аз вохӯрии навбатӣ фаҳмонидани тарзи истифодаи замин ва кишти зироатҳо дар заминҳои обӣ мебошад. раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ бо намояндагони соҳаи кишоварзӣ савол дода ҷавобҳои қаноатбахш гирифтанд. Масалан, оғоз карда мусодем ки соли 2018 ба гандум ҷав заминҳои обӣ кам мешавад, ҷои ин ба пахта, картошка, пиёз мешавад. Шуморо масалан оғоз карда мусодем ки шумо пага дуруст пас омада масалан мо нагуфтем ки мо мана гандума кишкара мондем, пахта ба замин нест гуфта акл имрӯз ба мана имрӯз ба омада баҳонаҷӯӣ карда наметавонем, барои чӣ ки мо аз моҳу соли ҷорӣ огаҳ карда омсодем шуморо. барои ҳамин ки замин 1 гектар замин доштагӣ бошад, мана чӣ хеле каматон дар айдортон 18 сентябр 2007 ман соли ҷорида муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Маматтоҳир Зокирзода зоир омада деҳқонони шаҳр Турсунзода қатъи вохӯрӣ кард. моҳияти пахта, моҳияти сабзавот, моҳияти картошка ҳама ба тафсил гуфт ва ҳамҷо гуфт ки 50% заминҳои обӣ ва пахта киш мекунтан гуфта мо ба аз номи ҳукумат ҷумҳурии Тоҷикистон супориш додам. намояндагони соҳаи кишоварзӣ зимни баромади хеш қайд карданд ки замин моликияти давлат буда истифодаи оқилонаи онро ба шаҳрвандон кафолат медиҳад. бояд ки шумо рафта ҳар кадомтон хоҷаги об қатъи шартнома бастанатон лозим. Ман 1 гектар замин дорам, 20 сотик пиёз, масалан 30 сотик карам, пахта ман ҳамина мешунам. Унҷа норма, миёр оба, аз рӯи миёр ҳисоб мекунам масалан 200 само. бояд ки шумо ҳамин пула 40% бояд ки пешпардоз карданатон лозим. бояд ки соли оянда шумо ба об додан ба канала иншоотои гидротермикӣ таъмир карданаш лозим. бо мақсади таъмини амнияти озуқавории кишвар бояд дар заминҳои обӣ кишти зироатҳои полезӣ бештар бароҳ монда шавад ва сокинон бемушкилӣ ба маҳсулотҳои полезӣ дар бозорҳо дастрасӣ дошта бошанд. собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.